рӯзи душанбеи 6 март президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп шакли ислоҳшудаи фармони манъи вуруди шаҳрвандони 6 кишвари аксаран мусалмон нишинро имзо кард. бар пояи ин фармон, ки аз 16 март ба ҳукм иҷро медарояд, шаҳрвандони Эрон, Либия, Сурия, Сомалӣ, Судан ва Яман ба муҳлати 90 рӯз аз ҳаққи вуруд ба иёлоти муттаҳидаи амрико маҳрум мешаванд. додситони куллии иёлоти муттаҳидаи амрико Ҷефф Сешнс, котиби давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико Рекс Тиллерсон ва Ҷон Келли, вазири амнияти дохилии амрико фармонро шарҳ доданд. аз ҷумла Тиллерсон чунин гуфт: фармоне, ки имрӯз аз сӯи президенти кишвар имзо шуд, чораи ҳаётан муҳим аст. ин амр миллатамонро аз террористони хориҷӣ муҳофизат намуда, амнияти миллиро таҳким мебахшад. сипас додситони кул ва вазири амнияти дохилии иёлоти муттаҳидаи амрико зарурати мавҷудияти чунин фармонро, ки ҳадаф аз он ҳимояи мардуми амрико аз террористон аст, тавзеҳ доданд. дар таҳияи тарҳи аввалияи фармон, ки иҷрои он мутаваққиф шудааст, шаҳрвандони Ироқ низ шомили ин рӯйхат буданд. фармон ба 60 000 нафаре марбут аст, ки аризаи раводиди сафар ба иёлоти муттаҳидаи амрикоро пешкаш карданд. афроде, ки қаблан раводиди сафар ба амрико гирифтанд, ҳанӯз ҳам имкон доранд, ки ба ин кишвар ворид шаванд. 27 январ, вақте президенти иёлоти муттаҳидаи амрико ин фармонро дар шакли ибтидоияш имзо кард, тавзеҳ дода буд, ки мехоҳад ба ин васила амнияти кишварро беҳбуд бахшида, террористонро аз хоки амрико дур кунад, вале дар натиҷа вазъи бесару сомон ба вуҷуд омад, зеро дар фурудгоҳҳо мақомоти амниятии иёлоти муттаҳидаи амрико афродеро боздошт ва ихроҷ намуданд, ки раводиди сафар ба амрико доштанд. ин вазъият якида муттафиқони иёлоти муттаҳидаи амрико ва ширкатҳои бузурги амрикоиро нигарон кард. 3 феврал як додраси амрикоӣ бо ҳукми худ фармонро мутаваққиф намуд.